салом дӯстони азиз, барои нафароне ки барои мардуми ғариб хизмат мекунанд, рекламаҳои сайти интернети ютуб бепул аст. аз тарафи мо марҳамат, манин бародармон имрӯз мошини худро пешниҳоди шумо дорад ки хундай барои шумо аз шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон меравад бо нархи арзон, дастрас ва мошини комфорт. борҳои шуморо дар қафо гирифта, худи шуморо дар пеш нишонда Тоҷикистон мебарад. шумо метавонед ба боварии комил ин бародарро занг занед ва ҳамроҳи ин бародар ба Тоҷикистон равед. агар шумо мошин доред, хона доред, ягон чизи фурӯшӣ доред, метавонед ба мо обращаться кунед. мо кӯшиш мекунем ки дар сайти интернетӣ гузорем. рекламаҳои шумо тамоман бепул аст. ин мошине ки шумо дидистед, ба осонӣ фикр мекунам ки Тоҷикистон дар як ҳафта як бор ёки ду бор рафта омадан мегирад. на танҳо шуморо, балки борҳои шуморо бурда мерасонад. то боздид.